Комроншоҳи Устопириён дар даври аввали чемпионати ҷаҳон 2021 дар вазни 90 килограмм бо ҷудочии кишвари Габон Адама Далекс Минстадиара даст ба гиребон шуд. Ин ҷудочии шинохтаи тоҷик дар вақти асосии сабқат бо иҷрои усули Учимата ва зари кор кард. Бори дуюм низ Комроншоҳ бо ҳамин усул ва зари дарёфта аз рӯи имтиёзи Иппон дастболо гардид ва ба даври дуюм роҳ ёфт. дар даври дуюм Комроншоҳи Устопириён бо намояндаи Перу Юта Галарета нерӯ санҷид. ғолиби ин вохӯриро маҳз шидо муайян намуд. дар вақти асосӣ ҳарду варзишгарон бо душидогӣ муҷозот шуданд. дар вақти тиллоӣ бинобар камфаъолӣ Галарета шидои сеюмашро гирифта мағлуб гардид. Комроншоҳи Устопириён бошад рохати марҳилаи навбатиро ба даст овард. Maybe no scores, but enough to bring him into the... дар даври сеюм ҳарифи Комроншоҳ варзишгари 30-солаи шветсиягӣ 4 карат барандаи медали тиллои Гранд Слам ва 3 карат медали тиллои Гран-при Ньюман Маркус буд. дар ин вохӯрӣ Ньюман Комроншоҳро бо усули осайкоми шикаст дода ба даври навбатӣ баромад. барои Комроншоҳ қаҳрамонии ҷаҳон ба анҷом расид. намояндаи дигари Тоҷикистон дар ин вазн Ҷаҳонгир Маҷидов дар даври аввал бо варзишгари Швейтсария Сирил Гросклаус ба татамӣ баромад. дар дақиқаҳои аввали ин қуввасанҷӣ Ҷаҳонгир пешдастӣ нишон дода тавонист як базаре ба даст орад, вале дар сонияҳои охири вақти асосӣ Гросклаус аз иштибоҳи Ҷаҳонгир истифода бурда ӯро дар ҳолати осайкомӣ нигоҳ дошт ва бо имтиёзи Иппон пирӯз шуд. бо ҳамин ҳунарнамоии Ҷаҳонгир ҳам дар чемпионати ҷаҳон خاتمه یافت. Now he'll be up against